мақомоти тоҷикистон барои раҳоии як шаҳрванди кишвар аз дасти қочоқбарони афғон бо мақомоти Кобул музокиротро оғоз карданд. Қарахонови 55 сола сокини ноҳияи Ҳамадонӣ рӯзи 15 сентябр аз ҷониби гурӯҳи номаълуми қочоқбарон рабуда шуд. мансабдорони афғон гуфтанд ки барои пайдо кардани ин шаҳрванди тоҷикистон бо мақомоти тоҷик ҳамкорӣ доранд. اطلاعاتی که به ما رسیده در مربوطات راستا قاچه‌ها و خدمات‌ها اونجا مورد شده یه تلاش‌های نیایی ما ایجاد داره که قسمت دستگیریش ما اقدام بکنیم به جایش هنوز تثبیت نشده که ما را پیدا بکنیم هر وقت که ما با دستگیریش اقدام کنیم پیدا شدیم انشاءالله باز تماس بگیریم با شما. мақомдори афғон 19 сентябр бо радиои озодӣ суҳбат кард. Қарахонов позбони ҳафзи подполковники раёсати умури дохилии Хатлон Тоҷиддин Насриддинзода бо тибқи иттилои охирин подполковник Тоҷиддин Насриддинзода то замони анҷоми тафтиш муваққатан ҳаққи иҷрои вазифаро надорад.